шогирдаш аз муҳаммад маданӣ савол кард ки устод дар русия ҳастам бо духтарои рус ҳамхобагӣ кунам дуруст аст? ҷавоби муҳаммад маданӣ буд ки бо ҳар як духтари рус ҳақ дорӣ. гуфт ки бо ҳар як духтари рус ҳақ дорӣ ки ҳамхобагӣ кунӣ, яъне зино бикунӣ, мо дар ҳарб қарор дорем. гапи ман аст ки шогирдони зиноторам, ман гап ман шоҳиди ман дар назди Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола дар рӯзи қиёмат, Аллоҳ агар мара дар муқобили Искандар монд, ман мегӯям я Аллоҳ, дар ин ҳамин рӯз, дар ин ҳамин соат, дар ном намедонам ӯ шогирдаш ки буд, бо як номи дигар буд, устодаш мегуфт, яъне ба ҳамон хонум мегуфт шогирдаш, ман шоҳидӣ метавонам дар назди Аллоҳ ки Аллоҳ нами одам фатво дод ки брат дар Русия бо ҳар як духтаре ки мехоҳӣ бидуни никоҳ ҳамхобагӣ ки мо дар ҳарб қарор дорем ва фалони фалони ҳамин хел ҳукми зино мекард. Я дақиқа устод фотиҳ хоҳиш мекунам, Абу Муҳаммади Маданӣ бо номи Искандар дар Инстаграм дар гурӯҳ ба ҷавонҳои мусалмони бо тақвои тоҷик фатво медод ки бо духтарои урус ҳамхобагӣ кунед, иҷозат аст ба шумо, мо дар ҳарб қарор дорем. хоҳиш мекунам аз шумо ба тамоми ӯ панҷ гумроҳи шогирдаш ки аст даъват кунед ки зино накунанд. масъалаи дигар, нуқтаи дигар дар ин масъала ҳамин аст ки якумин ҷавоби мо Сулаймони террорист як бачачаи кӯдаке ки аст, яке аз наҳсатиҳои фарзандиш. ман ба Сулаймон хитоб карда мегӯям, бародарҳо ба ман ирсол карданд дирӯз ин кӯдакчаи шогирди Муҳиддини Кабирӣ, шогирди ки Муҳаммад Иқбол мебарояд, фотеҳи мушрик ба мегӯяд ки Абу Муҳаммад аввал гуфт, шогирди Абу Муҳаммад гуфт, ину он мегӯяд ки гӯё ман гуфтане бошам ки кофирҳоро, занҳояшонро бидуни никоҳ зино кардан дуруст аст, ҳамчун каниз. аввалан касе ки ҳамин гапа мегӯяд як гумроҳ, як ҷоҳил, як ҳаромкардаи Аллоҳа ҳалол кардагист. ин ба далела мерасонед, агар далела қабул накунад ҳамин хел одам кофир мешад. яъне одаме ки мегӯяд ки занҳои куффор кати, яҳуд, насоро, ман намедонам дигарҳо кати бе никоҳ зино кардан ҷоиз аст, инҳо каниз аст ё инҳо муҳориб аст, занҳои инҳо кати таҷовуз кардан ё бигӯем зино кардан дуруст аст, касе бигӯяд, ин суханиш як сухани ҷоҳилона, гумроҳона ва куфр аст. яку як бора кофир нашудам куфр аст. аввал ин ба ҳуҷҷата мерасонед, мефаҳмонед, агар қабул накунад кофир аст. ин хело ман ба Аллоҳ қасам мехӯрам, валлоҳи биллаҳи таллоҳи ки ин масъаларо 15 сол пеш медонистам. дар Мадинаи Мунаввара вақте ки мо соли 2010 сиёсату шаръиро мехондем, ин масъаларо мо гузашта будем. вақте ки ҳамин фитна соли 2020 дар яке аз минтақаҳо хест, баъзе одамҳо ба сабаби ҷаҳл анамин фатворо доданд. ман будам ки ин пеши фатворо гирифтам. ман будам ки ба ҳамроҳи бародарони толибилмони аҳли суннат мо будем ки хестем гуфтем ки ин ҷаҳолат аст, ин аҳмақӣ аст. аммо ҳизбиҳо, ин рофизаҳо ба монанди имомашон Хумайнӣ, ин хубасои мушрикин, ин фурӯхташудаҳои дасти эрониҳо, инҳо ғайр аз тӯҳмат дигар кор надоранд. аз ҳамин калониш то хурдиш, аз заниш то мардиш, ин маразои данфаҳошо фақат тӯҳмат мекунад. мухолиф ба тоқати мардонавор истодан надорад. мисли занҳои фоҳиша тӯҳмат мекунад. як кӯдакча баромадааст, як кӯдаки мушрик баромадааст, мана тӯҳмат мекунад. албатта ки аз ақидаи ман бародарон ва хоҳарон бохабар ҳастед. бори дигар бохабар шавед ки бидуни никоҳ ба яҳуду насоро алоқа кардан, инҳо кати ҷоизтари гумроҳӣ ва залолат аст ва ин зино аст. агар касоне ки ин ақидаро доранд, ботил аст ақидашон, ва агар касе ҳамина ба мо нисбат яд каззоб аст, ва мо чӣ мегӯем? ва лаънатуллоҳи алал казибин. аллоҳ лаънат кунад козибонро. эй Сулаймон, аллоҳ лаънатат кунад ба ин дурӯғгӯӣ. аллоҳ дар зиндагии ояндара тура лаънат кунад ба ин дурӯғгӯӣ. аллоҳо ба ин тӯҳматҳои карда истодагии ту кӯдакча, аллоҳ лаънатат кунад дар оянда аз ин гуфтаҳо пушаймон шавӣ. мо ба шумо ҳизбиҳои малъуну мушрикин, муттаҳамони аҳли суннаткуш, мо чӣ гуна муомила кунем? мо ба шумо хубасо мо чӣ гуна муомила кунем? ғайр аз лаънат, ғайр аз Аллоҳ талаби лаънат ба шумо дигар чизе намонд. аллоҳ лаънат кунад ту Муҳаммад Иқболро ки тӯҳмат ба сари мусалмонҳо мекунӣ.
و این کودکچه رو لعنتت کند الله، جزای تو را به پدر و مادرت بدید. یکم اول ما جواب دادیم که دروغ است.